Хушхабар. аз 25 июн парвозҳо аз Русия ба Тоҷикистон оғоз меёбанд. Бо дастури раис ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, сар аз 25 июн парвозҳои чартерии самти Русия Тоҷикистон аз сар гирифта мешавад. Вазорати умури Тоҷикистон аз ифтитоҳ шудани парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон хабар дод. Бархабари котиботи вазорат, аз сар гирифтани парвозҳо бо дастури кишвардори Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифт. Шуруъ аз 25 июни соли 2020 барои марҳила ба марҳила баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҷониби ширкатҳои ватании Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр ба самти шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Казон, Новосибирск ва Екатеринбурги Русия ва аз ин шаҳрҳо ба Тоҷикистон парвозҳои чартерӣ анҷом дода мешаванд. Таъкид мешавад дар хабар. Зикр мегардад, ҳангоми баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон тавассути парвозҳои чартерӣ ба табақаҳои осебпазирии шаҳрвандон, пеш аз ҳама беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, пиронсолон, донишҷӯён ва нафарони ҳамроҳ, инчунин шахсоне, ки бинобар сафари хизмат дар Русия дармонданд, авлавият дода мешавад. Дар ҳамин ҳол, дар сафорати Тоҷикистон дар Русия ва консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа комиссияҳои махсус таъсис дода шуда. Вазифаи онҳо тартиб додани рӯйхати шаҳрвандоне мебошад, ки бояд ба ватан баргардонида шаванд. Пас аз омода гардидани ин рӯйхатҳо, шаҳрвандон барои харидории чипта хабардор карда мешаванд. вуд аз шаҳрвандони Тоҷикистон даъват намудааст, то муроҷиатҳои худро ба суроғи электронии чартер Русия /mfa.tj бо дарҷи маълумоти тамос ва ҳуҷҷатҳои зарурӣ ирсол намоянд. маълумот оид ба рӯзҳои парвоз бо назардошти мувофиқа бо ҷониби Федератсияи Русия ва гирифтани иҷозати мақомоти авиатсионии ин давлат иловатан пешниҳод карда мешавад.